дар ютуб нашр кунем мушкил нест, а? Не бародар, мушкил нест. эътиқоди шумо чист? атеизми прагматикӣ низ мегӯянд, яъне замоне ки мардум ба дин ниёз доранд, фикр мекунам ки ба ман фарқе надорад. вақте ки мактаби миёна мехондам, ба таҳқиқи ин мавзеъҳо сар кардам. аввал ба агностицизм муроҷиат кардам. мутмаин намешавӣ? ман ҳеҷ гоҳ мутмаин нашудам. наметавонам бигӯям ки офаранда ҳаст ё на. агар гӯям ҳам ман инро ба ту исбот карда наметавонам. пас аз чанде гуфтам, инсон барои чӣ ба дин ниёз пайдо мекунад? оё барои зинда мондан ба шумо дин лозим аст? дин аз одам ба одам фарқ мекунад. охир дин як идеология аст. зиндагии худро аз рӯи чизе муайян мекунед, аммо вақте дақиқ намедонед ки чӣ муайян кардаед. як вақт ба назари ман ин каме мантиқӣ менамуд. як ҳақ дорӣ, як бор зиндагӣ мекунӣ, болои чизе амал мекунед ки шумо комилан боварӣ надоред. аз ин рӯ амиқтар кофтанро ҳаракат кардам. аввал китобҳоро хондам. саволе ки дар зеҳнам қарор гирифт дар суол гуфтааст: офаридагор беҳтар медонад ки ҳама чиз чӣ гуна ва кай сурат мегирад. пас барои чӣ моро офаридааст? дар ҳоле ки ҳама чизро медонад. ман кӯшиш кардам ки дар ин бора фикр кунам. устодони шиносамро низ пурсидам. ҷавобҳо омаданд, вале вақте ки дар майнаам ҷавобе набуд, гуфтам ягон мушкиле ҳаст. пас чӣ шуд? фикратон тағйир ёфт? ин ибтидои ман буд. баъд ба саволҳои дигар гуфтам, ин хеле печида аст, зиндагиамро каме мушкил мекунад. хуб, инро аз шумо самимона мепурсам. албатта. чӣ шавад фикратонро тағйир дода дубора бармегардед? хуб, ин тавр гӯям, ман 2 сол боз дар ин ҳолат ҳастам ва ман комилан боварӣ надорам ки чизе метавонад фикри маро тағйир диҳад. рости айронам ки чӣ гуна аз ҷиҳати мантиқӣ шарҳ медиҳед. агар шарҳи мантиқӣ диҳед, ман бори дигар дар ин бора фикр пас ин тавр мекунем, зеро ба корҳо аз ҷиҳати мантиқӣ назар мекунем. тақдир мавзӯест ки фаҳмиши гуногун дорад, ҳатто мавзӯи зуд пурсидашаванда аст. метавонем чунин фикр кунем, яъне чизе ки Аллоҳ медонад. донистани ҳама чизе ки дар гузашта, ҳозира ва оянда рух медиҳад тақдир меноманд. шумо мегӯед ки оре, агар худованд аз ҳама чиз огоҳ бошад, пас чаро моро офаридааст? мо ин ҷо илми Аллоҳро надониста омехта мекунем. офтоб рангҳои гуногун дорад, дуруст? масалан фарз кунем ки яке зард ва дигаре сурх аст. ба мисли ин Аллоҳ низ номи Ал-Алим дорад ва номи Ал-Қодир низ дорад. номи Ал-Алим аз донистан бармеояд. мавзӯи тақдир дар атрофи ҳамин аст, яъне донистани Аллоҳ аст. ҳодисаи омехташавӣ, офариниши чизе аз номи Ал-Қодир ва Ал-Холиқ бармеояд. ин бошад хусусияти дигар аст. дар куҷо мо масъалаи тақдирро омехта мекунем? агар Аллоҳ медонад, оё маҷбур мекунад ё дахолат мекунад? ба монанди ранги сурху зарди офтоб ҳангоми бо ҳам омехта шудани мавзӯъ. агар мо фикр кунем ки ин ду хусусияти гуногунанд, пас ҳеҷ мушкиле ба миён намеояд. инчунин метавонем бигӯем, ин аз рӯйдод вобаста аст ки ман чизе медонам. масалан вақти тулӯи офтоб муайян аст, дуруст? мегӯем ки соати 7:30 дар тақвим низ ҳаст. ҳоло суол ин аст, оё барои он ки дар тақвим 7:30 навишта шудааст ки офтоб дар он соат тулӯ мекунад, ё ин ки офтоб дар ҳамон соат тулӯ кардааст ки дар тақвим навишта шудааст? инро аллакай аз ҷиҳати илмӣ фаҳмидем, аз ин рӯ барои ӯ навиштем. пас мегӯям, илм тобеи дониш аст. бинобар ин маълумот дар ин ҷо аз ҳодисае ки аллакай рух додааст вобаста аст. мисли ин мисол мо аллакай ин корро мекунем, зеро Аллоҳ онро ба тақдир менависад, яъне аз навъи илм. акнун бародар, ман туро мефаҳмам. ин хеле мантиқӣ аст, чизҳое ки метавон дарк кард. чаро ӯ ин корро мекунад вақте ки ҳама чизро медонад, яъне аллакай чиро медиҳад медонад? пас мегӯем, худованд чаро моро офарид? офариниши худованд бар мо бозгӯи сифатҳои ӯ, яъне зуҳури сифат аст. масалан фарз мекунем ки шумо одами хеле саховатмандед, шумо чунин хусусияте доред. ту меоӣ ба ман мегӯӣ, ман мехоҳам ба ту чизе хайр кунам. агар касе омада дастонатро баста аз фош шудани ин хусусият монеат шавад, маъно дорад? не, маъное надорад. бемантиқ аст. аз ҳамин лиҳоз хусусияти Аллоҳ низ саховатмандӣ аст. вақте ки шумо ба ҷаводи мутлақ ё дигар номҳо назар мекунед, раҳим ё ҳаким аст. хусусияти дигар чист? ҷаводи мутлақ, яъне саховатмандӣ бепоён. акнун Аллоҳ мехост ки мардумро аз нестӣ ба вуҷуд орад, мавҷудияташро ошкор созад, онҳоро биёфарад ва ба онҳо саховат ва неъмат диҳад. бигзор ки дар умри ҷовидон неъмати худро пешкаш кунад, чунон ки дар як муддати кӯтоҳ дар рӯи замин неъмати худро пешкаш мекунад. сифат ин яъне саховатмандиро талаб мекунад. ҳоло ки гуфтем касеро ки саховатманд аст нигоҳ доштан ва монеъ шудан аз рӯи хирад нест, маъное надорад, зеро ин хислат мехоҳад фош шавад. худованд онро низ аз нестӣ ба вуҷуд овардааст, зеро номи саховатмандӣ дорад. шояд худованд умуман наофаридааст ки ин ихтиёр аст, аммо чаро худованд офаридааст? гуфтем, ҳакими мутлақ то дар ҳар коре мантиқӣ ва муфидтарин коре анҷом бидиҳад, яъне аз нестӣ ба вуҷуд овардани мардум, хурдани мардум дар ин ҷо бахусус ба сабабҳои зиёд, зеро ин бозтобии сифатҳои ӯст. хуб, чӣ хеле ки шумо дар ибтидои суханатон гуфтед, бародар, ман як одами саховатмандам, ба шумо исбот карданиам, вале ба ин монеъ мешаванд. ҳамин тавр не? дар ин ҷо як гурӯҳи сенафарӣ ҳаст, шумо, ман ва шахсе ки ба ман халал мерасонад. худо мехоҳад худро ба кӣ исбот кунад? ин сифатҳоро танҳо ӯ медонад, зеро танҳо ӯ вуҷуд дорад. зебогии ҳақиқӣ дар ҳамин ҷост, медонӣ? чаро? масалан мо кӯшиш мекунем ки худро ба ҳамдигар исбот кунем, дуруст? масалан шумо аз ман зеботаред, шумо аз ман саховатмандтаред. ин дар асл худпарастӣ аст. шояд, аммо ин барои одамон аст.
бале. чаро азбас ки мо одамон якхела ҳастем, мо инсонем ва шояд бо ҳамдигар мубориза кунем. худоро шарике нест, ӯ якто аст, он аз материя ва фазо нест. пас гуфтед ки хоҳиши исботи худ нафс дар назди аллоҳ нест. чаро зеро касе ба ӯ баробар нест ки худро исбот кунад. аз нигоҳи дин дар боло аст, ба мисли ӯ болотар ба нест. мисли ин дигар нест. ҳамин тавр. он гоҳ мо мегӯем ин хандаовар хоҳад буд. гуфтем пас мафҳуми нафс барои ӯ дуруст буда наметавонад. дар ин ҷо ошкор шудани сифат ҳаст. масалан баъзеҳо ҳастанд, яъне на барои худнамоӣ ба касе, ҳамон ҳиссиёт дар онҳо ҳаст. ё меҳри модарро ба кӯдак мебинем, сарашро сила мекунад, ҳангоми хобаш дӯст медорад. ҳоло дар ин ҷо модараш ин корро мекунад ки ба вай лозим аст ё барое ки дӯсташ медорад. барои дӯстдорӣ мекунад. ба ҳар ҳол ин меҳру муҳаббатро ба модар кӣ додааст? сарчашмаи раҳм худост. ба ҳамин монанд ин зарурат нест. муносибати модар, писар, банда, худо як нест. як не, балки аз лиҳози раҳмат монанд аст. зеро манбаи раҳмат аллоҳ аст. ба мо хусусияти муқоисаро медиҳад. шумо мебинед, дар асоси ин муқоиса шумо ӯро мешиносед. метавонам ба шумо ду саволи гуногун диҳам. аввалин саволам ин аст ки мавҷудияти худо ибтидо надорад, аммо инсоният ибтидо дорад. чаро худованд одамонро барои нишон додани саховатмандии худ офаридааст? пас аз ин ҳама вақт, дар ҳоле ки дар он ҷо то абад як чаҳорчӯбаи беохир вуҷуд дорад, ба ибораи дигар то мавҷудияти инсоният давраи беохир вуҷуд дорад, зеро он замон интиҳо надорад, мо метавонем онро як давраи хело тӯлонӣ тасаввур кунем. яъне вақт неву онро балки давраи хело дуру дароз фикр кардан лозим аст, зеро як муддати гузаранда мавҷуд аст. ҳодисаеро ки мо вақт меномем, вақт бо ҳамроҳи коинот баробар оғоз мешавад. он чӣ гуна аст? шумо дар бораи таркиши биг банг шунидаед? нуқтаи ибтидои вақт ва фазо. консепсияе ки мо онро вақт меномем аз таркиши калон оғоз мешавад. вақт як системаи марбут ба ҳаракати материя аст ки аз коинот оғоз шудааст. ӯ бо коинот ҳамзамон буд. пас мегӯем он зоте ки коинот ва замонро офарид табиатан пеш аз замон ва пеш аз олам аст. он ба он маъност ки табиатан ба офаридааш шабоҳат надорад, зеро ӯ аллакай вақтро офаридааст. ҳамон гунае ки шахсе ки телефон месозад ба қоидаҳо шомил нест. масалан дар он қоидаи қулфу калид мавҷуд аст. оё шахсе ба он қоидаи қулфу калид шомил мешавад? не. пас вақте ки шумо тугмаро пахш мекунед, он худашро қулф мекунад. қулф кардан мумкин аст, дуруст? зеро қоидаҳои он ба телефон дахл дорад. ба мисли ин аллоҳ низ коинотро офарид, вақт ва фазоро ба он ворид кард. табиист ки аллоҳ аз вақт мустақил аст. табиист ки барои аллоҳ вақт нест. бародар, аз ҳеҷ чизе вуҷуд надорад. масалан дар кафи дастам ҳатто агар чизе ба назар нарасад, зарраҳои атомӣ ё чизи зиёде мавҷуданд. ман фикр намекунам ки ӯ аз ҳеҷ чиз чунин оламро офарида бошад, ҳатто вақте ки дар ӯ чизе вуҷуд надорад. дар асл бо ин гуфтаҳоятон аллоҳро исбот доред? не, бубин. зеро мегӯӣ ки ҳеҷ чиз вуҷуд надошт, ӯ буд, ӯ ҳама чизро офаридааст. агар мо фаротар аз вақту фазо, замон ва материяро қабул кунем, худо аз замону фазо аст. бубин, ман инро медонам, ин чизест ки гуфта шудааст. дар ин ҳол ӯ офарида метавонад, зеро ӯ ба модда пайваст нест. бубин, ту мегӯӣ ман дар дастам зарраҳои ҳавоӣ дорам, гарчанде ки мо онро набинем. бале мо дар ҷаҳони моддӣ зиндагӣ мекунем, аммо зоте ки мо дар бораи он гап мезанем аз материя озод аст. он касест ки моддаро ба вуҷуд овардааст. он ки аз замон озод аст, замонро офаридааст. ин маънои онро дорад ки вақт вуҷуд надорад, он ба материя вобаста нест, фазо нест. бинобар ин чунин зоте вуҷуд дорад. шумо гуфтед ки чизе аз ҳеҷ чиз наметавонад пайдо шавад. ин барои материя дуруст аст. пас ин ақида воқеан мавҷудияти худоро равшан нишон медиҳад. чаро? зеро материя наметавонад худ аз ҳеҷ чиз ба вуҷуд ояд. модоме ки офаридагор вуҷуд дорад, хуб, агар ин офаридагор ҳама чизро офарида тавонад, пас ин офаридагор чӣ гуна ба вуҷуд омадааст? чӣ тавр чизи вуҷуд надошта метавонад ба вуҷуд ояд? беҳтарин савол. хуб, биёед ин тавр мекунем. масалан ман дар даст як пиёла об дорам. хуб, агар як пиёла обро барои ту резам, тар мешавӣ, дуруст? барои чӣ? об туро тар мекунад, вале вақте ки як об ба дигараш рехта мешавад, об обро тар намекунад. чаро? азбаски он аллакай тар аст, об тар намешавад. он ба берун таъсир намерасонад, аммо хушкиро тар мекунад. масъалаи асосӣ дар ин ҷо ин аст. бадани шумо тар мешавад, хатост, баъдан таъсир расон. ба ҳамин монанд офариниши худо муҳим аст. худо меофарад, материяро меофарад. модда баъдтар офарида шудааст. сарчашмааш аллоҳ аст. акнун мо мегӯем ки офаридаҳои худо аз берун таъсире намебинанд, ҳамон гунае ки об зери таъсири берун тар намешавад. офариниши аллоҳ воҷиб аст, он аз берун таъсир намегирад, балки худо меофаринад. чун мафҳумҳои мисли пеш ва пас вуҷуд надорад ки дар он ҷо вақт нест. аллоҳро ки офаридааст? аз гузашта пурсидан зиддият аст, зеро дар он ҷое ки вақт нест, гузашта ҳам нест. табиист ки барои мавҷуде ки ибтидо ва интиҳо надорад, ӯро ки офаридааст? гуфта гузаштаи ӯро пурсидан беасос аст. хуб бародар, ман мехоҳам як савол диҳам. инҷил, таврот, забур инҳо тағйир дода шудаанд. бале. қуръон 1400 сол пеш ба ҳазрати муҳаммад нозил шудааст. ҳатто агар он хеле дақиқ тартиб дода шуда бошад ҳам, шумо наметавонед ба ман исбот кунед ки ин китоб дар тӯли 1400 сол тағйир наёфтааст. ҳоло барои қуръон тағйир ёфтааст гуфтам бояд дар ин ҳол як далел пешниҳод кунем. шумо даъво кардед, шумо бояд исбот карда тавонед. бинед, тағйир ёфтааст наёфтааст ҳам нагуфтам, маро хато
ҳатто нафаҳмед. хуб беҳтарин, пас ин гуна фаҳмем дӯстам. вақте ки ба кадом кишваре, ба кадом масҷиде меравӣ, ҳамаи Қуръон якхела аст. далели равшани тағйир наёфтани Қуръон аст. вақте ки ман Қуръонро аз масҷиди инҷо мегирам ва вақте ки вориди масҷиди Англия мешавам, як Қуръони дигарро мегирам, аслан тамоми Қуръон як аст. ягон фарқият вуҷуд надорад. як будани ҳамаи он далели тағйир наёфтани он аст. агар кӯчактарин тағйирот дар инҷо сурат мегирифт, боиси парокандагии зиёд мешуд, зеро дар навбати аввал таъсири домино хоҳад дошт. аммо ман инҷо мебинам набудани ягон тағйирот далели он аст ки тағйир наёфтааст. илова бар ин далели дуюм ин аст, ҳоло ҳам миллионҳо қори ҳастанд ки аз аввал то охир Қуръонро аз ёд медонанд. мардум инро ҳис мекунанд. агар пас аз 1400 сол миллионҳо одамон онро дар хотираи худ ёд кунанд, ҳатто вақте мебинем ки мо аз офтоб дуртарин ҳастем, пас чунон ки аллакай медонем ки ин ҳодисаи ҳофиза ва соҳибӣ дар баробари наздик шудан ба офтоб афзоиш хоҳад ёфт. идомаи пайдарпайи аз ёд табиатан ба мо чиро нишон медиҳад? ин нишон медиҳад ки Қуръон аз ёд карда шуда то имрӯз оварда шудааст. дар донишгоҳи Бирмингҳами Англия як Қуръонро пайдо мекунанд. онҳо таҳқиқи карбон 14-ро мекунанд. ба замони Усмон разияллоҳу анҳу рост меояд. 14 сол 13 аср гуфта дар куҷое хонда будам? бале, ҳатто дар интернет нашр шудааст. ҳатто вақте ки мо ба он нигоҳ мекунем, мебинем ки Қуръон ба маънои аслӣ як ва як аст. далели дигар ин аст ки шумо анъанаи муборизаро медонед. ҳар моҳи Рамазон аз аввал то охир хонда мешавад. дар гузашта зиёд мекардем. вақте ки мо ба ин назар мекунем, вақте ки фикр мекунем ки ин суннатҳо имрӯз ҳам идома дорад, ман мебинам ки Қуръон ба таври гуногун тағйир наёфтааст. ин хел мегӯем бародар, вақте ки фикр мекунед нуқтаҳои мантиқӣ дорад, аммо нуқтаҳое низ ҳастанд ки онҳоро беасос мешумуранд. дар бораи зиддият фикр карда мегӯяд, аҷабо чӣ кор карданам лозим? фақат ақли ман воқеаро комилан дарк карда натавонист гуфта оё тарк кардани дин дуруст аст. мо дар замони як подшоҳ зиндагӣ мекунем, даврони Муҳаммад Фотеҳ. воқеан нишонҳоро дар ҳама ҷо мебинем, нишонҳои усмонӣ. албатта. ана 4 сол касе аз хонааш намебарояд. ман мегӯям ки ин маълумоти бемантиқ буда далели дурӯғ будани султон Муҳаммад Фотеҳ ва ҳукумати усмонӣ нест. мисли ин мисол ки ба мантиқи ман мувофиқат накардани баъзе чизҳо дар Қуръон далели дурӯғ будани он нест, далели ботил будани ислом нест. мегӯям аз ин рӯ тарки ислом зарур нест. ин аст ки чӣ тавр шумо ин корро мекунед. шумо аз дарун таҳқиқотро давом медиҳед. қасри 100 дарраро фикр кунед. шумо дарро кушодед. ҳатто агар дарҳои баста бошад ҳам нуқтаҳое ҳастанд ки шумо намефаҳмед. монеаи даромаданатон намешавад. як дар кифоя аст. шумо дарҳоро аз дарун маҷбур мекунед. агар нуқтаҳое бошад ки шумо намефаҳмед, дар қасри ислом дарҳоро аз дарун боз мекунед. барои ҳамин боз мегӯям ки биёед ҷустуҷӯи худро аз байни қаср давом диҳем. яъне бародар, шумо хеле сухани ҷолиб гуфтед. биёед ман ба шумо чизе гӯям. таҳқиқотро идома медиҳам. танҳо ба хотири ин сухани зебо ман бештар ҷустуҷӯ хоҳам кард. шояд ин дуруст бошад, шояд не, намедонам. ҳоло мутмаин нестам, аммо таҳқиқотро идома медиҳам. ҳамроҳ ҷустуҷӯ кунем чӣ? ба дин дохил шуда наметавонам. бубин, ҳозир дар ҳоли нохоста ба дин дароям? не, чунин фикр накун, зеро шумо бо мантиқ ворид мешавед. ман мантиқҳоеро ки аз дарун мувофиқат нестанд тафтиш мекунам мегӯед. охир ман намегӯям ки мантиқатро истифода набаред. бо мантиқ ворид шавед. мегӯям масалан метавон гуфт ки гумроҳӣ фиреби шайтон аст, зеро ту бо мантиқ ворид мешавӣ. пас ин метавонад бошад. биёед ҳамроҳ таҳқиқ кунем, тавре ки шумо мехоҳед ба мо дар тамос шавед. ҳамроҳ аз дохил таҳқиқ мекунем. майлаш. хуб бародар, оё шумо шаҳодатро дар ёд доред? албатта, ман 6 сол дар курси Қуръон таҳсил хуб кардам. бародар, набошад биёед якҷоя такрор мекунем. хай биёед. اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله